كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. Салом алейкум, дӯстони азиз! Рӯзи саиди ҷумъа ба ҳамаи шумо муборак бошад. Иншаалло, ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастед. Инҷа боша, мо магазини «Пятёрочка» дуромадем. Ай дига магазино харидҳомона кардему иҷа фақат ман медурам, барои кӯдак шир дар кор боша, магазинҳои «Пятёрочка» мегирам. Иҷа ман фақат об мегирам, оби детский барои ҳами ширу барои хӯрданаш. Оби худмон ҳаста, беҳад хлор дорад, безебай. Ряди детский питание рафтам, ҳамҷа об мегирам гуфтам, оби 5 литра набуда, хонада буд, бо гуфтам, хай, запас бигирам якбора, ки наёфтам, 5 литра набуда, 1,5 литра буда, 1,5 литра нагирифтам. Гуфтам, хай, ай дига «Пятёрочка» мегирам, ки дар ҳамҷа оби обычный хӯрдан негазированный гирифтам, 5 литра. Якта торт гирифтем, ҳамин «Пятёрочка» дуромадем, срокошон 31-умда буда, мода хай рӯзи 30-ум дар кор буд. Гуфтем, хай, иҷа намегирем, ай як «Пятёрочкаи» дига мегирем. Уҷаам рафтем, пеши тортҳо рафтем, уошам ҳамин нархи ҳамиё, скидка шидагию, срокошон то 31-ум аёшон. Хай, ба якта гирифтем торт. Разрыхлитель «Валелин» ай ҳамиҷа мегирам. Да «Победа» ҳаста, дига магазинода нағз намебинам, да дурнушта мегӯӣ, ки шакар боша. Хай, вақти ба элакча мебезӣ, всё равно ҳамин куллачаш яке ғалта, хиёл мекунам, ки безеб боша. Хай, дӯстони азиз, ака мо харид карда шидем, хона мерем. Иҷа духтарамда вай гирифтам, бозича гирифтам. Аку вай ҳарчиро хез-хез кардан мегира, надошта бозича. Баъд аминҷа бозича гирифтам, ҳадаҳак карда кӯдакҳо дар даруни мошин кушодан, мо бинем гуфта. Баъд дар комментария якду савол шид дар видеои пешина: хонаҳо хонаҳои худтонай, чӣ кор мекунем? Дӯстони азиз, хонаҳо хонаҳои худам нестай, ман дар ҳаминҷа кор мекунам. 5 сол шидак дар ҳаминҷа кор мекунам, рафтагӣ нестим Тоҷикистон. Хона хонаи хозяинмонай бигем, хеле сум пуми квартира пуливу пули свет пвет ягон чӣ наметем. Ранги хонаву дари худмон зиндагӣ мекунем. Бигем, ки мо як коригарем дар ин хона. Инам хеле харид карда омадем, борора ҳамаша дар офис фуровардем, ҷои салқинӣ гуфта, холодильникода ҷо нестай. Ҳамин чие ки вайрон мешавад, ҳада мегирем, ози холодильникда ҷобаҷо мекунем, яъне мекунам. Ҳамамон гириб шидем, ниничарам гириб шид. Ҳамин якум рӯзе ки гириб шид, шавам хеле нафасш тангӣ кардак, биниёш маҳкам шид. Гуфтем, саҳаравм, якум ҳамин кӯдак дар дору бигирем, ягон ҳамун дору. Ба як нурафен гирифтем, як назвин барои биниёш, баъд як баллончӣ гирифтем барои кӯдак. Хай, бедокумент бошӣ, қиинае, ки мисол больница барӣ, бо чӣ хел воҳима меғалтада, ё ки мақсад кӯдака касал кардем, ита-ута доруи маҳшара менависад гуфта, баъд запас худам гирифтам. Дар деревне ки ҳастем, районҳо ки наздик нестай, намеша, ки мисол ҳами сразу рафтан, мисол як кор дорӣ, як бор дорӣ, барои ҳами запас гирифтан хубай. 800 рубл дай магазини кондитерский харид кардам. Дута ранги торт гирифтам. Дар Гугл мезадам, 300 рубл, 400 рубл мебуромад. Мегуфтам, ва иқа қиматай ҳамин рангҳои барои торт. Ята Розовый гирифтем, якта сабз гирифтем, 120 рублӣ. Ини шарикое, ки барои украшение торта, ира 100 рублда гирифтем. 40 рублаш дошта, ҳар намудишда, баъд 100 рублаша гирифтем. Баъд анами шантипака гирифтем, 200 рубл. Баъд инами як перец гирифтем, гуфтем, дар шишача мендозум. Нимихел, дӯстони азиз. Баъд инаира гирифтем, 150 рубл. Гуфтем, хай, ягон вақт кор меяд барои зодрӯзо. Зози ман навора мемонам, навора ай магазини ами кондитерский. Бисёриҳо хоҳиш мекардем, ки ай кадом магазинҳо харидорӣ мекунен ҳами шантипаку ҳами чиёе, ки резин барои тортҳо дар кора, ами қолабҳо. Айнами магазини кондитерский. Дар ин магазини кондитерский на только барои торту барои чиай, ҳамаи чӣ ёфта мешавад: сухофруктию ами приправаҳои ҳар хела хел, баъд қолабчаҳо барои печенью, ҳамаи чӣ да, дӯстони азиз. Ина, духтаро, барои шумо видео кардам, каме ҳам бошад. Дар комментария бисёр менавистем, ки ай кадом магазин гирифтен, моям бигирем гуфта. Айнами магазини кондитерский, бинед, тамоми намуди қолабчаҳо барои торту барои печенье, ҳамаи чӣ ҳастай. Каме ҳам боша, гуфтам, шумода видео карда нишон диҳам. Ба фикрам, ки ҳар як област, ҳар як районашда хел кондитерскиҳо ҳастай, магазинҳо. Ҳозир ман майдачайдои харидагӣ монам, фақат ами чиёе, ки вайрон мешаванд: гӯшту помидор, сметанау ами чиёе, ки вайрон мешавад, гирифта дар холодильник вай мекунам, мемонам. Холодильникодам ҷо неста. Кам кам хай уборка карда, тоза карда, чиёи вайрон мешудагиро мемонам, мондагиш дар ҳаминҷа места, барое ки салқинаки хушрӯя ҷо нестай холодильникда, бигем, ки ҳамаи ёро ҷобаҷо кунем. Мевагиҳоям вообще намеғунҷа. Мевагиҳо ами яду чӣ гирифта будем: шабтолу, ҳамхели олу, ҳамхели чиёро гирифта будем, себу банану дигар чиёрша гирифтагӣ набудем. Пагаҳаш овардан шавҳарам. Инами торта харидорӣ кардем. Бениҳоят ай ҳамин намудаш ба маззаи хушрӯ метавад, на ки ҳозир накушодем. Дӯстони азиз, дар инҷа ман бор заказ кардам ай компанияи Фаберлик, ай Мая Тҷк. Қариб якним моҳ зиёд шид. Имрӯз заказ мекунам, пагаҳ духтара ваъда додам, ки ман заказ мекунам гуфта ай шумо. Хеле шидада ми як скриншот мегирам, ду скриншот. Гуфтам, ҳозир мегада, ами ахмақ кадестай мора. Вақт намешид, ки ман ҳами ҳамаша скриншот карда, скриншот кардагиҳо ман роӣ кунаму ва омада вай кунам, тайёр кунам. Имрӯз як скриншот, бо 3 рӯз, 4 рӯз мегзара, бо як скриншот, ҳамхел, ҳамхел. Хай, ахираш ина гирифтам бор морома. Беҳад нағз, беҳад качествошон нағз. Сари духтарма шуштум, беҳад хушрӯ хай шампуношон. Баъд духиам хел скидка шида буд, духирам гирифтам, беҳад бӯи хушрӯ. Баъд ман посылкаи дига доштум бо, духтаро, инаи посылкама кушодум. Якта поплин заказ кардам. Ира ман хеле шид, хай, заказ кардагима ай шаҳри Уфа то ами почтаи мора, то ҷои мора 11 рӯз дар расида меомадай. Дури баъд, бигем, ай канали киртаҳои миллӣ буд пеш каналшон, ҳозир Паплин ТВ кардагиам, ба фикрам. Иними хел скидка мерава паплиношон, ами скидка рафтеста буд, харидорӣ кардум. Беҳад нағз. Шумоам дар ин каналшонда хел скидкаҳо мерава гоҳ ногоҳ. Шумоам вай ай скидкаҳо дер намонед, заказ кунед. Бо хай, ҳар вақт бо медузен, мепӯшен кирта. Паплинҳоро насиб боша мешӯем, баъд дузандада бурда медузем. Нархи духтани кирта 300 рубл пурсида будем. Иҷа ман як намуд печенье зебра тайёр кардастам. Рецептша хай шумода нишон надодам. Марака ки дорем, ҳами хел ай ҳарҷо ҳарҷо кам-камак шумода нишон додастам. Вай, як лист ай ҳами пухтум, як листи дига ай дига печенье, вай, рӯғанӣ ки буд лист, гуфтум, нашум, ӯошам пухта бигирам, баъд якбора бушум. Ана ира якум пухта будум. Беҳад печеньеи хушрӯ, резонак, маскао ҳайф нашава гуфта, ҳами ҳар намуд печенье пухтестам. Якумиша пухта гирифтум, дурунуш сгущёнка дора. Ина печеньеи зебраам тайёр шид. Беҳад резонаки хушрӯ омад. Насибо, дар оянда хел ҳар як влогумда мехоҳам, ки рецептҳошона пешниҳод кунам. Беҳад осонай. И печенье зебрада вообще вай наандохтам, бе тухм тайёр мешавад. Маскау, крахмалу ами сахарный пудра. Хел пухта гирифтум. Инаи тортам украшение кардум. Бисквитош беҳад мулоимаки хушрӯвай. Ай 12 тухми майда катида мехе тайёр кардум бисквитоша. Крахмал мерававу ами орду, тухму шакар, разрыхлитель, ванилин, ягон чӣ наандохтам. Насиб, дар оянда шумода нишон медиҳам тарзи тайёр кардани бисквитша ва пропиткаша ай ҳами сгущённый молокову камтар оби ҷӯшомадагӣ. Беҳад хушрӯ омад. Баъд ами рӯи торта чизе ки ай пешам биромад, украшение кардам. Беҳад нағз мебинем, ки ами рӯи торт ҳамаи чӣ дошта бошад. Раҳмати калон, дӯстони азиз, барои дастгириётон, барои дуоҳои нектон. Аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастам. Касоне ки канали мода обуна нестен, обуна шавен, лайку комментарияро фаромӯш накунед. То видеои оянда, Худованд нигаҳбони ҳамаи мову шумо бошад.